ватанони азизи гиромӣ, тамошобинони муҳтарам, шогирдҳои муҳтарам, касе ки барномаи ҳамин мо тамошо мекунад канали Само Тоҷикистон бо забони тоҷикӣ, ҳама вақт барномаи мо тамошо кунед, лайк монед ё рафиқатон бароӣ кунед. Одамое ки дар кор аст ба во тавсия диҳед ки ҳамин канали мо тамошо кунанд, гӯш кунанд ва саволое ки шумо пайдо мешавад дар ҳамин таги канал агар бинед, электронни почтаи мо ҳаст, ҳамон ҷо нависед, мо бас ҳамаи саволои шумо вақт ёфта ҷавоб албатта ҷавоб мегардонем. Як саволе ки ба мо омадааст: ман бо падарам дар бозор савдо мекунам, дар бозор контейнер дорем ва дар он ҷо пойафзол ба монанди кроссовка, эринка, калуш ва чанд намудҳои дигар мефурӯшем. Асосан оптум яъне ки як лох мефурӯшем. Тақрибан зиёда аз 10 сол мешавад ки ба чунин кор дар назди падарам ёрӣ медиҳам. Ман худ 23 сола ҳастам, аз шаҳри Бустон, Чкаловск. Ба ман маслиҳати шумо зарур аст. Ман мехоҳам ки худам ҳамин гуна бизнес карда дар Тоҷикистон ҳамин гуна заводе кушоям ки ҳамин чизҳоро ки аз дигар давлатҳо меорам дар Тоҷикистон худ истеҳсол намоем ва ба халқи худ каме ҳам бошад саҳми худро гузорем. Ба ман маслиҳат диҳед ки худам ягон контейнер ба иҷора гирифта бизнеси худро сар кунам ё ин ки ба назди падарам кор карда бизнесмонро идома диҳем. Тақрибан 4 сол пеш ягона мо будем ки калушу эринка оптом меовардем. ҳозир бошад зиёда аз 10 конкурент пайдо шуданд. ҳамин ба баъзе одамҳо ҳайрон мешавӣ, кореро ки дигар одамо мекунанд мебинанд ки даромадаш хуб аст, дар ҳол ҳамон корро сар мекунанд. барояш ҳамин чӣ кор кунам устод, ё ин ки дигар соҳаи бизнесро сар кунам? Не ки ман ҳозира бизнеси худро хуб медонам ки бо харидор чӣ гуна муносибат кард, чӣ гуна молҳоро бояд овард. Вақте одам як корро сар мекунад ва аз қафаш конкурент пайдо мешавад, одам дилгир мешавад. Ба ман маслиҳат диҳед. бародари азизу меҳрубонам, конечно, агар кори ту прибил небошад, дигарро бинад ин чиза, воям мехоҳад ки прибил кор кунад. Ин ҳама вақт як умр ҳаёти бизнесмен ба як умр ин чи доимо такрор шуда меистад. Ина ҳеҷ кор карда наметавоӣ ту. Дар сабаби он ки нисбати конкурентҳо, нисбати он ки заводаша кушоем гуфтаистоди, пеш аз оне ки фикри завода карда кунедон, аввал фикри сириёша кунед, ҳамин ашёи хомаша. Кадом вақт ба истеҳсолота мондан мешавад. ҳамон вақте ба ки дута чизаш бошад истеҳсолота. Истеҳсолота ҳамон маҳсулоти хомаш аз худи мо бирояд. Агар ки ҳамин истеҳсолота маҳсулоти хомаш аз мо бирояд, агар истеҳсолота ашёи хомаш аз мо бирояд, ҳамон вақт ба шумо чӣ кор кардан метавояд? Ҳамон вақт ба шумо гӯем истеҳсолота мондан метавояд. Ақаллан 50% ашёи хом аз худи мо биромаданаш дар кор. Ақаллан 50%. Агар ки бо 60-70% аз худи мо бирояд, бо хубтар. Барои ҳама қадар агар ашёи худам мебурад, ашёи хом баъд заводаша монда истеҳсола фикр кунед мешавад. Не агар ки ашёи хом аз худам монда бирояд, ин кора накунед. ҳамон оварда фурӯхтан гиред вай беҳтар. дуюм ин ки масъала саволатон буд ки ман падарам қати кор кунам ки ё худам ҷудо кор кунам. Не, ҳамон падаратон қати кор кунед вай беҳтар. чиба ки расходатон кам. ҳозир шумо сар мекунед, шумо худатон падаратон қати конкурент шуда мемонедон. ҳамон падаратон қати кор кунед, ҳам падаратон тестатар корашон пеш меравад, ҳам ту кора тестатар пеш меравад. барои ҳамон не ки як даромади муайян ба кор кунед ки ҳамин хел нашавад ки падаратон охири оқибат шумо пул надиҳанд. барои ҳамон коре кунед ки падаратон багӯяд ки падарҷон, ман ҳамин кора зиёд карда равам, як контейнер дига кушем як ҷоя, мисол як дуюмаш меяд, сеюмаш меяд, точка меяд, ман ҳамона худам аз нуля карда бурому то ахираша карда барам. ман ба камак аввали корам ба бор ҷудо карда те шуд ҳамин хел карда як контейнер не ки як ҷоя падаратон қати. баъд коратон осон мешавад, ҳам коратон осон мешавад, ҳам ба баракат мешавад, ҳам падаратон бо маслиҳатҳои хуб метавонад шумо доимо. сеюм ин ки бизнеси дигар ба гузарам ё не? Бизнеси дигар ба кадом вақт ба гузаштан дар кор? Ҳамон вақте ба ки ин бизнесатон дидед ки аҳсад конкурента бисёр шуду, сиклаш тамом шуд. ҳар як бизнес сикли охирашай. ҳамин любой бизнесе ки мебинед, ҳамин бизнесам ранги кӯҳнашавӣ дорад, пиршавӣ дорад. 5 сол 7 сол ба аз 5 сол то 10 сола любой бизнес сиклаш тамом мешавад. Значит, агар ки бизнес ҳамин дидед ки сиклаш поён фуромада истодааст, барои перемещение точка роста, барои ҳамин точка роста развития перемешат кардан, то есть бо пеш бобурдан, барои ҳамон шумо баъд направление нава қапед мешавад. Не ки ҳамон направление навам ҳамон атрофи ҳамон кори карда истодагитон бошад беҳтар. мана мисол шумо агар ки ҳамон магазини обу фурӯхта истодед, ҳамон любой направление ки мекунед, ҳамин бизнес ё дига хел модел қати кунед, ҳамин бизнеса сал дигатар карда, ё магазинои калони 200 квадрата 300 квадрата қати, ё ки ягон канали дига хел канали забиташа сохтан, ё ки ҳамин территория ба ҳамин направление торговля ба бо ягон чиз дига бизнеси нав кардан.
ки ҳама вақт точки роста премешат карда нови уровен ба оварданатон дар кор. Салому алейкум устоди азиз, ман Рухшона аз шаҳри Бӯстон. Устод, таърихи ҳаёти ман чунин мебошад. Ман аз шавҳарам 2 сол мешавад ки ҷудо зиндагӣ мекунам, яъне мо ҷо шудем. Ман як кӯдаки 4 сола дорам. Бо мурури замон бо шавҳарам зиндагӣ карда натавонистам. Характерамон тамоман туғри наомад. Аз пайи оилаи худ намешуд. Хай духтарбозӣ мекард ва ғайра. Гуфта намешавад. Баъд аз зиндагонӣ фаҳмидам ки ҳаёт дигар будааст. Дертар бо як марде шинос шудам. Ӯ ҳам бошад аз зани худ ҷудо шудагӣ мебошад. 3 фарзанд дорад. Бо модараш зиндагӣ мекунад. Бо модараш зиндагӣ мекунад ҷудо. Ман ба ӯ зиндагонӣ ҳам кардам. Гоҳ ҷанг мекардем, гоҳ оштӣ мешудем. Вақте ки зиндагонӣ кардам, ман фаҳмидам ки ӯ марди дили манангӣ нест. Зеро як маротиба шавҳар карда зиндагӣ карда дидам. Дигар намехоҳам бо шавҳар кунам ва ҷудо шавам. Ман хостам аз вай ҳам дур шавам, аммо маро намегузорад. Доиме куҷо бошам аз пуштам мегардад. Безорам кард. Ба мақоматам муроҷиат кардам. Онҳо ӯро огоҳ карданд. Бо маро ба ҳолам намегузорад. Ман ба вай гуфтам бо ҳамсарат якҷо шав. Зеро 3 фарзанд дорӣ. Ҳамсарат бошад азоб кашида кӯдакони туро калон карда истодааст. Устод, ман намехоҳам бо марде ки ҳамсараш бо 3 фарзандаш ҷудо шуд зиндагӣ кунам. Бо интихоби шавҳарам бисёр азоб мекашам. Ҷавониам рафта истодааст. Бо кадом мард хонадор шавам ки дубора ҷудо нашавам. Худованд аз шумо розӣ бошад. Миннатдорам устози меҳрубон. Хоҳари азизам, шумо бояд ки чӣ кор кунед? нигоҳ кунед. Барои шавҳара интихоб кардан чӣ чизҳо ба диққат кардан дар кор? Якум, ҳамон марде ба зан шавед ки шумо ҳурмат кунад. Марде зан шавед ки вай мард шумо ҳурмат кунад. Бинед ҳурматаша, муносибаташа бинед. маълум аст ҳурмати одам. Ҳурмати одам ҳама чи маълум аст. Вақте ки гап мезанад, вақте ки нақл мекунад ҳаёти пешангиша ё он чизаша, вай маълум аст уша. Дуюм, ҳамон марди қате оиладор шавед ки доимо шумоя байни худашу падару модараш ба намонад. Ё манавӣ бор кун, ё падару модарата, ё ки падару модарам ба ин хел накардӣ, он хел накардӣ. То есть шумоя байни падару модараш ба намонад. Шумоям байни ваба наистед. Шумом хизмати мардам кардан тоеде, хизмати падару модараша кардан тоед. Ин беҳад зарур чи. Бе ин намеша зиндагӣ. Сеюм, марде ки занакабоз аст, ягон вақт а ин касалии дур шудан наметод. А хотиртон набуроред. Мард занакабоз қатилуши оиладорӣ накунед. Чунки ин пашти ки дарди табоба ношаванда ҳаст. Яке аз дарде ҳаст ки қариб ки табоба намешавад. Чорум, марди ба зан шавед ки марде даромаддор аст. Даромад дошта бошед ки зиндагитона таъмин кардан тавонад. Зиндагитона таъмин кардан тавонаду хизматтона кунад. Вақте ки мард мебинед ки даромад дорад, зиндагитона таъмин кардан метавонад, ҳурмататона дорад, муҳаббат пайдо мешад. Ҳурмат бошад, муҳаббат пайдо мешад аста-аста. Ишқ ҳамин чиз аст ки муҳаббат ҳамин чиз аст ки як рӯз ба вай пайдо намешад, не ки вақте ки ҳамин хел зиндагӣ кардан гирифтед, вай оҳиста пайдо мешавад. муҳаббат ҳамин хел аст. муҳаббат дар ҳақиқат ҳамин хел аст. барои ҳама қадар марде ба хонадор шавед ки фарзанда нағз мебинад, фарзандория нағз мебинад, фарзанд ба ёрдамтон мекунад, қабататон ба истода фарзанда тарбия мекунад, хушбахтии зиндагӣ ба талош дорад. Марди дурӯғгӯ ба зан нашед, занакабоз ба зан нашед, марди ароқхӯру наркоман ба зан нашед, марде ки даст мебардод болои саратон ба зан нашавед, марде ки мебинед ки падару модараша ҳурмат мекунад, ҳаракат кунед ки зан нашавед. Ин мардҳо шумо азоб метиҳанд, ин мардҳо ғам метиҳанд шумоя. барои ҳамин омӯзед аз падар бинед ки чӣ хел муносибат дорад падару модараш қати, хештабораш қати, ҳамон ба нигаҳ карда баъд зан шавед. худо хоҳад ки баъд кортон мешавад. бахта худованд метиҳад, барои ҳамон хушбахтиам худованд метиҳад. аз худо талаб кунед, даст бардошта боло аз худованд сахт талаб кунед ки парвардигоро бахти мана тие, ҳамон одаме ман ба те ки мувофиқи дилам бошад, ҳамон одаме те ки дилангин бар ин бошад, чӣ хеле ки дилам орзу дорад бошад, ҳамона талаб кунед. Ман чандин бор одамо ба ҳамин маслиҳат додам, ин дар ҳақиқат результат метиҳад. Сахт талаб кунед. Кадом хеле ки марде ки мехоҳед, ҳава як коғаз ба нависед, чанд сола, чӣ хел инсон, чӣ хел характеро қати, чӣ хел қаду қомат қати, ҳамаша нависед. вақте ки шумо варақ ба нависед, иншоалло ҳамон орзуи кардагитон ба мерасед. ба ҳавай ба дуо карда аз худо пурсед. ҳавай мешад, бахта худованд метиҳад, аз хотир набароред. ҳамон ба талаб кунед, худованд метиҳад. ассалом устоди муҳтарам, номам Пайрав, аз хурди ният дорам бизнесмен шавам, 24 сол дорам, оиладор ҳастам. Пас аз хатми донишгоҳ ба аптека ба кор даромадам. 1 моҳ кор кардам, аз кор рафтам. Ба мақсадам ба маош расида наметавонам.
ихтисосам бухгалтер ва аудит аст. Аз рӯи спецам кор карда намехоҳам. Ба Россия омадам, пул ҷамъ карда рафта бизнеси худама кушоам. То ҳол як ҳамсинфам дар аптека кор карда истодааст. Ӯ мегӯяд ки биёд камтар кор карда бадтар ҳарду мо ягонта аптека мекушоем. Ба фикрам аптека кушодан уже намеша. Дар Хужанд конкурент бисёр аст. Дар деҳа зиндагӣ мекунам. Ду идея дорам. Птицафабрика аз мурғҳои хонагӣ, яъне тухмҳои ҷойдорӣ. Намедонам ба фурӯш мерава ё не. Ва ё фермаи гӯшти, буқапарварӣ, план системаи навқатӣ ва баъдтар мағозаи гӯшт кушоям ки тамоми маҳсулотҳои гӯшти истеъмолӣ бошад. Ҳозир имконияти калон карда сохтани ягонташа надорам. Дар дасти бизнесменҳо кор кардагӣ ҳастам. Камтар бизнеса мефаҳмам ва дар оянда нияти компания сохтан дорам. Устод ба кадом роҳ равам? Дар ҳозир вақт аз ҳама актуалнеша маслиҳат диҳед, зеро ояндаи ман вобаста аз маслиҳати шумо. Ҳозир дар Россия кор карда истодам, мехоҳам ба Тоҷикистон рафта бизнес кушам. Окоҷонам, хеле фикри хуб. Омада дар ҳамин Тоҷикистон камтар пул ҷамъ кунам, Россия кор карда, камтар пул ҷамъ карда. Омада амон птицафабрика кушо. Аз мурғи камакакам сар карда мешад. Агар дар деҳаҷо зиндагӣ кунед, ҳамон мурғи камакакам сар карда мешад. Аптека ба уже даромади бисёраш нест. Шаҳр ба рафта аптека накушо, чунки уже конкуренсия беҳад бисёр аст. Дар ҳамин давлати мо очередной аптека дар кор нест дига. Пур де аптека беҳад бисёр. Барои мо ҳамон майда мурғпарвария кушояга аста-аста ҳавас зиёд карда равӣ, чунки ҳамин гӯшти мурғ ҳозирам беруно мебиёд. Истеҳсоли даруна худаш таъмин кардан натоиста истода, барои мо беруно омада истодааст. Ина кун як ту ба ҳамақа фоидааш мерасад. Барои ҳамин кун. Буқпарвариш ва нюанси худаш аст. Мурғпарвария пули кам қатъи кардан метои. Барои ҳамон пул ҷамъ куну, омада именно птицафабрика кушо.